дар дораи таҷлили ҷашни сеюмин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон раванди корҳои ободонӣ дар ноҳияи Ванҷ вусъати тозаро ба худ пайдо намудааст. ҷиҳати шиносоӣ аз раванди корҳои сохтмонӣ дар бинои сеошунаи кӯдакистони замонавӣ барои 200 ҷой дар маркази ноҳия муовини раиси вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон Имадшохзода Анвар Имадшоҳ дида намуд. иттилоъ дода шуд, ки имрӯзҳо корҳои сохтмонӣ пурра дар кӯдакистони муосир ба итмом расида, танҳо корҳои андовагарӣ дохили бино боқӣ мондааст. айни ҳол корҳои сохтмонӣ дар биноҳои ёрирасони кӯдакистон идома дошта, иншоот низ бо сифати баланд аз ҷониби сохтмончиёни ҷамъияти дорои масъудаш Маҳдуди Ҷовид ба анҷом хоҳад расид. муовини раиси вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон сохтмончиёнро ба сифати корҳои созандагӣ ҳидоят карда ба масъулини мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Ванҷ ҷиҳати тезонидари корҳои сохтмонӣ маслиҳат доданд. айни ҳол дар маркази хизматрасонӣ ва боғчаи бачагона барои 200 нафар корҳои сохтмонӣ бо сурат идома дошта, айни ҳол корҳои ҳамворкунӣ ва василкунӣ бо сурат идома доранд. гурӯҳи кори мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилоят ба оғози сохтмони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 3 деҳаи бунаи ҷамоати деҳоти Ҷовидон, ки бо маблағгузории дирексияи сохтмони иншооти ҳукуматии дастгоҳи иҷроии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд мешавад, аз маҳалли сохтмон дида намуданд. зеро хонандагони ин ҷамоат бунёд шудани чунин мактаби замонавиро солҳо боз интизорӣ мекашиданд, ки бо ғамхории давлату ҳукумати мамлакат бунёди муассисаи дуошиёнаи замонавӣ дорои 16 симхонаи барҳаво ва муҷаҳҳаз бо симхонаҳои фанӣ аз таҳкурсӣ оғоз гардид. бунёди муассиса ба зиммаи меъморони ҷамъияти дорои масъудаш Маҳдуди Амирҳамза вогузор гардида, дар муҳлати муайян иншооти соҳаи маорифро бо риояи талаботи замон ба анҷом хоҳад расонид. имадшохзода Анвар Имадшоҳ зимни шиносоӣ баробарияти ноҳияи Ванҷ ҷиҳати анҷоми босифати корҳои бунёдӣ ва пайваста гузарондани назорат аз корҳои сохтмонӣ дастур доданд. гуфта шуд, ки муассисаи замонавӣ бо ғамхории асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои фарзандони деҳаи бунаи ҷамоати деҳоти Ҷовидон дар фурсати кӯтоҳ қомат хоҳад афрохт. дар ин ҷо гурӯҳи корӣ аз сохтмони бунгоҳи тиббӣ низ огаҳӣ пайдо кард. барои сохтмони бунгоҳ 662 000 сомонӣ маблағгузорӣ шуда, шикасти рехти иншоот ба зиммаи сохтмончиёни ҷамъияти дорои масъудаш Маҳдуди БДМ вогузор аст. аз раванди созандагӣ бармеояд, ки бунгоҳ низ чун тӯҳфаи арзишманд дар рӯзҳои ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди баҳрабардорӣ қарор бигирад. бинои сохташаванда дорои 5 ҳуҷраи корӣ бо беҳтарин таҷҳизоту лавозимоти тиббӣ муҷаҳҳаз гардонида хоҳад шуд. ҳамчунин меҳмонон аз иншооти сохташавандаи ҷамоати деҳоти Техарву Раванди ноҳияи Ванҷ низ дидан ба амал оварданд. аз тарафи соҳибкори созанда инфраструктураи деҳкадаҳо сол ба сол ободу назарабо гардида истодааст, ки ин меваи шаҳрдбори сулҳусобот дар Тоҷикистон аст. дар деҳаи Чихоғ бошад, бо ташаббуси соҳибкор Баҳовуддин Асоев майдончаи варзишии сохтмонаш дар арафаи анҷомёбист, ки муовини раиси вилоят миннатдории роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшонро ва соҳибкорони созандаи ин диёр баён кард. иттилоъ дода шуд, ки 95% корҳои сохтмонӣ дар иншоот ба анҷом расида, танҳо корҳои ороишӣ боқӣ мондааст, ки дар остонаи ҷашни интизор мавриди истифода қарор хоҳад гирифт. майдонча бо 25 метр дарозӣ ва 15 метр паҳноӣ барои ҷалби ҷавонон ба варзиш ва ташаккули тарзи ҳаёти солим басо қулай аст. ташаббуси соҳибкорон мана ҷавқалб Маҳмадилло мамина соли гузашта ба истифода дода шуд. мағозаи тиҷоратӣ ҳозир дар то ҷашни 30-солагии истиқлолият насиб кина мана Кунҷумов Маҳмадҷон маркази хизматрасонӣ сохта истааст. ана то ҷашни 30-солагира ҳамун мағозаам ба истифода дода мешавад. аз ҷониби соҳибкорони ин деҳа муассисаи таълимӣ бунёд шуда дар ихтиёри фарзандони ин рӯсто қарор дорад. дар шафати майдончаи варзишӣ аз ҷониби соҳибкор маркази савдо ва хизматрасонӣ дар рӯзҳои ҷашн ба истифода дода мешавад. дар маркази савдо коргоҳи дузандагӣ, ҳамомхона ва сартарошхона ҷой дода шуда 12 ҷойи нави корӣ муҳайё шудааст. корҳои ободонии созандагӣ дар ҷамоатҳои деҳоти ноҳияи Ванҷи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон дар партави сиёсати созандаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар дораи эълон шудани солҳои 2019-2021 ҳамчун солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ободу зебо гардида истодааст. то ба имрӯз дар корҳои сохтмонӣ маркази савдо ва хизматрасонии деҳаи Чихоғ 450 000 сомонӣ аз худ карда шуда корҳои ороишӣ идома дорад. ба ин монанд аз ҷониби соҳибкор дар деҳаи вишхарваки ҷамоати деҳоти Рованд бунёди майдончаи варзишӣ барои ҷавонон идома дошта, корҳои сохтмонӣ бо сурат пеш меравад. муовини раиси вилоят аз раванди корҳои ободонӣ дар майдончаи варзишии ҷамоати деҳоти Рованд изҳори қаноатмандӣ карда масъулонро бобати ҳар чӣ тезтар анҷом додани боқимонда корҳои сохтмонӣ дар иншооти ҷашнӣ маслиҳат доданд. зеро майдончаи соҳибкор дар рӯзҳои ҷашнӣ барои мардуми тоҷик муқаддас 30 солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди баҳра
бардорӣ қарор мегирад. طبق سپارش و دستور سرور دولت پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان در رشد دهات و سهمگذاری صاحبکاران محلی دوردستترین جماعت دهات روان دهه بشکروک از جانب صاحبکار وطنی محبت و مفرح من میدانهای ورزشی با همه ساخته به استفاده شود. ما اقدام گرفتیم که این ساختمان رو تا جشن 30 سالگی بزرگی ملت یعنی 30 سالگی استقلالیت به انجام رسانیده و به ساکنان جماعت دهات روان فیفه نماییم. майдонча бо харҷи 80000 сомонӣ бо дарози 40 метр ва 25 метр паҳнои дари худро барои наврасону ҷавонони ҷамоат боз менамояд. дар дораи ҳадафи чоруми ҳукумати мамлакат саноаткунони босурати мамлакат соҳибкор Давлат Мирзоев дар деҳаи Ғумас бунёди коргоҳи хурди истеҳсоли собуни помиро ташкил намуда 4 нафар аз ҳамдиҳагонро бо кор таъмин намудааст. дар як шабонрӯз аз 800 то 1000 дона собун тавлид мегардад ки дар як моҳ 10000 донаро дар бар мегирад. Давлат Мирзоев дар ин деҳа маркази савдо ва хизматрасониро бунёд карда фурӯши дилхоҳ молу маҳсулоти хӯроквориро дар маҳалли зист бо нархи дастрас ташкил намудааст. гурӯҳи кори таҳти роҳбарии муовини раиси вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон аз раванди корҳои сохтмонӣ дар муассисаи таълимӣ дар дашти Язглом аз маҳалли сохтмон дидан кард. муассисаи таҳсилоти ибтидоӣ барои 98 ҷой дар деҳаи дашти Язгломи ҷамоати Язглом сохтмонро чанде қабл аз таҳкурсӣ оғоз гардид. шикаст рехти иншоди соҳаи маориф ба зиммаи сохтмончони ҷамъияти дорои маҳсудаш маҳдуди Шодмон вогузор шудааст ки аллакай корҳои оҳану бетонхобониро дар таҳкурсӣ иморат ба анҷом расонида корҳои хиштчиниро дар синфхонаҳо рӯзҳои наздик идома мебахшад. муассисаи таҳсилоти ибтидоӣ бо маблағгузории ҳукумати вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон аз ҷониби шӯъбаи сохтмони асосии вилоят сохта гарида 6 синфхонаи барҳаворо дар пай дорад. тибқи лоиҳа барои сохтмони ин даргоҳи чароғи илму маърифат 1 миллиону 275 ҳазор сомонӣ ихтисос дода шудааст. дар корҳои сохтмонӣ 10 нафар бинокор ҷалб шуда мақсад доранд ки муассисаи таҳсилоти ибтидоиро дар рӯзи ҷашни соҳиби истиқлоли кишвар 30 солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди баҳрабардорӣ қарор диҳанд. чунин раванди созандагӣ дар ҳама рӯстоҳои ноҳияи ванҷи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ба истиқболи ҷашни умумимиллии кишвар 30 баҳори пурфайзу бобарори меҳан истиқлолияти давлатӣ бо суръати сифати баланд идома доранд.